ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ мардуми сарбаланди тоҷик. Созен хубен, ирӯз 11 июни соли 2024 1000 рубл 120 сомона 80 дирам дар Амонатбонки Тоҷикистон. Ба канали Саудо ТВ хушомаден. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Чизе бошад, замин, мошин, хона, квартира боша, агар дар имо WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. як акада замин дар кор аз душанбе. хонаҳои арзон аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Фархор, ноҳияи Муъминобод, ноҳияи Восеҳ, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Рӯдакӣ. ай ҳамиҷо замину хонаҳо, квартираҳои фурӯшӣ дорем бачаҳо. навори мада лайк бизанен, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунен. навора бо диққат тамошо кунен. ана ки мо эълона сар мекунем. нафарое ки дар Федератсияи Россия ҳуҷҷат надорен, чи зан чи мард фарқ надорад. инами бародари мо Шаҳриёр да муроҷиат кунен ки ира тамоми блогерои машҳур реклама мекунанд. дар шумо як студентский билет мекунад ки шумо метавонед 1 сол озод бигарден. одами боваринокай ба дили пир будроен бинависинша. ҳазор мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ равон мон кардан дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ, деҳаи Навобод 2. нархиш 180 000 сомонӣ. ду комната, масоҳати заминиш 7,5 сотих. ду хона мега 5:20 ва 4:20. калидор 1:2. се хонаи дигар яъне ки бетон рехтагӣ 6:3 тайёрай. барои муроҷиат дар WhatsApp +7 ахираш 2220 занг мезанем. масҷид, мактаб, мағоза наздики ҳами хонада ҳастай. гуфтамон бачаду хона ҳастай ремонт, яъне ки дорад ду хона тайёрай зиндагӣ мекунанд ва барои се хона ва калидор дигарош боз фундаментҳо рехтагӣ тайёрай. ана ҳами хона савдо мешавад. алиш бо портер оғли 15 метра дар этажа дорад. бача азиз, занг занед. бадир азиз, ассалому алайкум. мега мардум манда замин дар курай 2 ё 3 ё 4 сотих бошад аз тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур, бозори Хуварон 7 километрай, 9 километрай. хулас даромадгоҳи шаҳри Душанбе боша. замини фурӯшӣ каси дора, марамат, занг бизанен, мегирем. мега ҳами +7 996 да. бачаҳко азиз, касоне ки замин дорен аями тарафҳо рӯй кунед, акада WhatsApp шанайсен, заминтона мехара. нафарое ки дорад дӯстотон ҳами акада рӯй кунед, заминша худо хоҳад маслиҳат карда мегира. бача азиз, мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки фавран бояд савдо шавад бо нархи 200 000 сомонӣ. ду комната квартира 4 этажда қарор дорад, 38 метри квадратия дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорада хулас қарор доштааст бо нархи 200 000 сомонӣ. дар WhatsApp муроҷиат кунед, ахираш 28 35 да занг бизанен. духонага доми 4 этажа кирпични мега дар центри Шарора қарор дорад. садик, мактаб, балниса ва бозорча ҳамаш як қадамай. хулас бо нархи 200 000 сомонӣ савдо мешавад. занг бизанен бачаҳко, маслиҳат кунед, маъқул боша ҳами квартираи ду комнатара бигирен. дӯстони азиз, навораи моро далчи тамошо кардан гирен. навори дарозай айлибоҷу мо хона навор кардем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо ҳастае ки ду комната квартира, ана ҳамин дом 8 этаж 50 метри квадратӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҳамон тарафҳои Табреза қарор доштааст. бо нархи 170 000 сомонӣ савдо мешавад ки боз муомилаи хубам дорад. барои муроҷиат дар WhatsApp ҳамин 908 WhatsApp дорад. занг бизанен, маслиҳат кунен, квартира маъқул боша бигирен. хона дар пеши магазин ҳаст, мақсад пешта магазинай дар шаҳри Ваҳдат, Табриз қарор дорад. тарафи Табриз. хуб, хона шикатур кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ,
тайёрай хулас падабойда далши касе ки мегира мақсад ремонт мекуна зиндагӣ мекуна лифт доштааст ҳамин дом 8 этаж 50 метри квадратӣ муроҷиат карда маслиҳат карда бигирем бачаҳо. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. ин тараф тарафи восе меем ака. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восе дар деҳаи эмомалӣ. дӯстони азиз, масоҳат 6 сотих 4 комната. ана ҳамин кӯча, ин тараф кӯча, ана ҳамин хонаи дидесен чӣ мешавад? бо нархи 250 000 сомонӣ бояд фавран фурӯхта шавад. хонаи фурӯшӣ рақамҳои 918 40 08 10 дастӣ ёки +7 925 ватсап шонда занг мезанем бачаҳо, маслиҳат мекунем, мегирем. ана ҳамин хонаи дидестен, ана ҳамин хона бояд фавран чӣ шава? савдо шава. ин тарафу тараф решотка гирифтагӣ, гирди хона понли ба семенблок яъне ки забор гирифтагӣ тайёр. хонаҳо ремонтошон бад нестай, фасони хушрӯ. хулоси гап ака монда сум дар кор шудагай. ба ҳамон хотир хонара мега ма бояд фавран чикор кунам? савдо кунам. 250 000 сомонӣ нарх, боз муомилаи хуб мешавад. алиши вариантора нагуфтан, хай худотон як пешниҳод кунен, может бит алишам бишава. хонаҳо абои гирифтагӣ тайёр, кондитсионер, ях, ина ҳамин хона, ина меҳмонхона, хобхонаи зиндагӣ тайёр, ҳамаш хулоси гап лифти фасон зардагӣ. далши худотон навора тамошо кунен, муомила кунен, маъқул боша бигирен. дӯстон, мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната 2.5 сотих замин масоҳат дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ чорғултепада қарор доштааст. ана ҳамин хона фавран бояд савдо шава бо нархи 230 000 сомонӣ. хона дар гардиши беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ ҷойгир будааст. ҳамонҷа ҳастае. бо хишти пухта хонара бардоштанд. 2.5 сотих замин масоҳат. дар дарони хона ванна дорад. хобхона дар ҷои беҳтарин қарор дора мегӯяд. барои асфалта 20 метр раҳ масофа дорад. документҳои хонаам ҳастанд. 230 000 мегӯем, боз муомила мекунем. гирди хона маҳкам кардагӣ тайёр аст. занг зан маслиҳат кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ана ҳамин хона 5 комната масоҳати заминаш 9 сотих дар ноҳияи ёвон чашмасор, тарафҳои чашмасор будааст. ина калидори фасони калони дароз кушод. хонаи беҳтарин 5 дар хона бо ремонти хуб. баня, ҳоҷатхона, ошхона, дегдонхона, оғил, анҷомхона, фақат ҳамаш ҳастай. нафаре дар корае ки даромада зиндагӣ кунад. дӯстон, оби тозаи нӯшокӣ ҳам дорад. свет 24 соат аз насосо ҳастай мега. масҷид дар бари хона. боз муомилаи хуб мешавад. дар расм дидесен хона дар кадом ҳолат қарор дорад. ин тараф манзара, ин тараф хонаҳо, ремонтҳои хона бад нест. агароти калон. муомила кунем бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. ҳавли стяжка кардагӣ тайёр. лесинсаи фасон дорад. ремонтҳои хона бад нест. дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи фириштӣ қарор дорад. бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мақсади гап бачакҳои азиз, дар ватсапшон муроҷиат кунед. ремонтҳои хона дидесен кадом ҳолат. ина қолин, ина дарои фасон қиматӣ задагӣ. алиш мешава намешава нагуфтан, худотон бо пешниҳод кунен. касоне ки замин, хона, мошин чизе боша, агар дар ватсапи мо дар аввал дар охир мондагиай видеонавор карда, фасон карда мо дар рӯй кунем. суратҳо боша агар мешавад.
اگر که ویدیو باشه با بهترین میشود، چون که با ویدیو با مردم تماشابینا خلاص راحت کرده تماشا میکنن. میگذاریم به هشتم خانه فروشی. خانه فروشی است که نزد حولگی این همین خانه انا ترمیکس، انا ماشینه جامشویی، اگراتی کلان دستنختان، خب حولی بهت، حولی زور، کلیدوری درازی فسان، 6 کمنته، 10 سوتیق زمین مساحت دارد، خلدنیک دارد، ریمونتوی خانه بد نیست، در ناحیه فرخار قرار دارد که با نرخ 280,000 سومانی فروخته می شود. فوراً باید سودا شود. سروش نه خانه فروشی نزد حولگی در ناحیه فرخار، اگه نگفتن کدام دهه باشه. خودتون در واتساپ 910 میتونین دوستان مراجعت کرده خانه را چکنین رفته خریداری بکنید. لایکاتون را بزنین در کانال ما سودا تیوی، حتما و حتما پاتیسات سکنین. این خانه را شما نخرین، روی کنین بچه‌ای که خانه خر هستن از هر یک نقطه تورستان، اونا در روی کنین خدا خواهد یکی میخرن. آخی دوستان میگذاریم به نهم خانه فروشی امروزمون. خانه فروشی است که نزد حولگیش هم در شهر کلوب در طرفای تخت بازا قرار دارد. 3 کمنته مساحت خانه هم 3 سوتیق زمین دارد. شهر کلوب تخت بازا 250,000 سومانی. انا همین سستهانی میگن گفتم مردک. خب ریمونتوی خانه بد نیست. زنگ بزنین مسکنین، حتما و حتما لایک پاتیسات ادوش شوا. تخت بازا بولو دا بودستای اب سویت هستای. خریداری انیق زنگ زنه 1 سومانی ارزان نمیکنه میگن. همین 250,000 سومانی کنیچکای نرخی همین خانه. میتونین در رقمای اخیرش 0750 زنگ زده مصلحت کرده خانه معقول باشه دوستان بگیرین. دوستان میگذاریم به دهمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در مومین‌آباد در کوچه وحدت قرار داشته است. 3 کمنته مساحت خانه 6 سوتیق. انا همین خانه فوراً باید چی شود؟ سودا شود. طرفای واسه کلوب خودمون رفته میتونیم چیکار کنیم؟ ویدیو نوار کرده خانه ها را با کچسبای بلند در رکلام گذاریم، چون که ما این طرف نزدیک هستیم. مومین‌آباد کوچه وحدت 200,000 در واتساپ 2121 زنگ بزنین. خانه در مرکز ناحیه مومین‌آباد کوچه وحدت جایگیر بوده. از 3 حجره عبارت می باشد. حولیش 6 سوتیق می باشد. این چونین درختانی میوه دهنده هم دارد. زنگ بزنین دوستان، مصلحت کردن معقول باشه بگیرین. مسئله ریمونتوی خانه هم بد نیست. انا همین سستانی چی می شود؟ با نرخ 200,000 سومانی فروخته می شود. در این فسان ریمونتوی خانه فسان این طرف باز فوندامنت هم برای 3 خانه دیگه میگه ریختگی تیار، دروازه کلان زدگی تیار رکای. نوار تمام می شود بچه‌ها. نامه رو برای رکلام کردن. زمین ماشین خانه چیزی باشه در واتساپ روی کنین. ما هم داریم، تلگرام داریم. ما رکلام فسانش کرده فروش میگذاریم. البته در کانال خانه تجه و سودا تیوی، تیک توک، اینستاگرام و کانال آوتو تیوی. بچه‌ها نوار تمام شد. باقی در امان خدا. لایک های بپلا بزنین. کسی که نوار را تا آخر تماشا کرد نیوسته که تا آخر ما تماشا کنیم. خیر بچه‌ها.